ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ту ба подписчикои канали Сауду ТВ 01. Созаи хубен тинҷен числа 1 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Торкистон мешавад. Бо диққат тамошо кунед бачаҳо азиз. Рақамҳоро мегзорам барои қабули реклама. Хона, замин, мошин, квартира, чизе ки бошад дар WhatsApp рой кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. ирӯза наворда якчанда хонаҳо ҳастанд. хуб бениҳоят бо нархҳои арзон дастрас наворш мекунам. бо диққат тамошо кунед. баъдан дӯстон дар таги комментария видео нависин аз куҷо то чанд сомона шумода хона дар кор, замин дар кор, квартира дар корай. фикротона дар таги комментария нависта монед. худо хоҳад аз рӯи комментҳои шумо ҳаракат мекунем ки наворои баъдинаро пешкаш бикунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Торкистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Торкистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Торкистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Торкистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед бародар азиз. дӯстони азиз, нарха бинен чӣ хел нархи зӯро. хонаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Бухтар назди бозори Уялӣ. ин ҳамин ҳолат гирдаш забор гирифтагӣ. масоҳати заминаш 7 сотих. мардуми маҳалла нав омадастиянд, нав бинаҳо 7 сотихаву 4 хонаи яъне ки нотамом, дар ҳолати нотамом савдо мешавад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидастен бо хишти лои бардоштагӣ, забор гирифтагӣ, дарвоза часпондагӣ, замин ҳамвор, хоб қум дора, санг дора. ҳамин ҳолат чӣ хел проекти фасон мехарен, далши корш мекуненда зиндагира сар мекунед. шаҳри Бухтар, бозори Уялӣ, 7 сотиха, 4 хонага, 120 000 сум нархи хона бача азиз. аз номи канали Сауду ТВ занг занед, боз иншоалло арзонтон мекунам. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорем. бекриша документ дора, ҳамсояҳо мардум нав месай, маълумоти бештарша бигирен. беҳад арзон кардан камбуд дорам барои ҳал кардани камбудшон. ва дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар шаҳри Ҳисорай. шумо дӯстон, наворе ки ма мегзорам бо диққат саросима нашин. дар ҷойҳои кор бошен, аз кор бирен, хонаотон бирен, ба ҳазур хушрӯ тамошо кунед, адресаро гӯш кунед ку Сауду ТВ чӣ мега оиди ҳамин хонаҳо. баъде ки тамошо карден маъқул шид, занг бизанед. ман адресаро хушрӯ карда то ҷое ки мода равон мекунанд мехонам, шумода мефаҳмонам. шаҳри Ҳисор, калхози Москва, деҳаи Казарма, пешинаш ҳозираш Хокистартепа ёки ҳозирашай, хулас ятш ҳозира, ятш пешина номушай. 5 сотихаву 4 хонагаҳай. нарх 500 000 сомонӣ. аз номи канали мо занг занед, арзонтон мекунам. хона бо хишти лоӣ шудагиай. ремонтошам беҳтарин ремонто кардагиай. ва дӯстони азиз ма бошен, соли 2011 хонара сохтагианд. евроремонт дар ҳолати дараҷаи олӣ қарор дорад. бо 500 000 сум зиндагии шоҳонара сар мекунед. аз Ҳисор, аз центри Ҳисор то хона 10 километр роҳ. маълумоти бештар занг занед. оғил, времянка, ҳамом, ошхона, алоқхона ҳама тайёрай. документо хулас барномаш мекунед, метемега занг занед. ва дӯстон, боз нафарое ки аз дохили Душанбе бо нархи арзон хонаи назди ҳавлигӣ, яъне ки сотихаш кам хоҳиш карден, ман наворш кардам, хушрӯ тамошо кунед. мардуми сарбаланди Тоҷикистон. хонаи назди ҳавлигӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Шайнак, 1.5 сотих, 2 этаж, 4 хона, 70 квадрат дохили хонаҳо.
ремонт чӣ тавре ки мебинен пад абои таппа тайёрай. Свет об ҳастай, мактаб, бунгоҳи тибби, масҷид дар наздаш қарор дорад. аз Гипразем то хона 3 километр роҳ масофа дорад. маршрути 45 мерава, аз пеши хона мегзарад. ҳуҷҷат дора, об свет дора. маълумоти бештарша дӯстон занг занен бигирен. 260 000 сомонӣ. касоне ки дарвозахарен ку дӯстон хона кадем дарвоза дакора навора тамошогӣ хидм реклама. салому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восеъ. дӯстони азиз, дарвозаҳои босифати дарвозаҳои акаи зиёратшо дар Восеъ. дӯстон, якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳаста. дӯстони азиз, дастафкаам када метонанд. ноҳияҳои дурдаст платни мешава. дохили район Восеъ, Кӯлов, Фархор, Ҳамадонӣ, Данғара, Қурбоншаҳид, ин территория дӯстони азиз то ноҳияи Муъминобода мере, на дастафкаи бесплатни мераванд. дӯстони азиз, хоб вақте ки шумо закасам каден, аз дар байни 8-10 рӯз закасотона тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад. бародар азиз, нарх навои дарвозаҳо аз 3,5 сомон то 10-15 000 сомонӣ дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. худо хоҳад шумо да скидка мекунад, кортона босифати баланд буд мекунад. бачаҳо марамад рақамоша мегзарам дар рӯи экран, муроҷиат бикунен аз номи канали мо. фақат бо арзонтон мекунад. худо хоҳад ина маркаи дарвозаҳо аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд. барои болои дарвозаҳотона номи чи яка казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо акаи зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. марамад рақамоша мегзарам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиат кунен. ака шумо да мақсад маълумоти бештарша мега. дӯстони азиз, успед кунен, дарвозаҳоро заказ кунен. ва дӯстони азиз, боз хонаи наздиҳавлигӣ равон кардан дар ноҳияи Данғара Сити, бульёни поён. масоҳати заминаш 12 сотихаҳай ва дорои 4 ҳуҷра кардагӣ. нарха бинен чӣ хел нархи зур. ин хели нархҳо дар канали Саудо ТВ мешавад. 120 000 сомониай. хонара соли 2016 бо хишти лоӣ бардоштиян кардагиянд. 4 хона. як хона 6 ба 3, дуюм хона 5 ба 3, сеюм хона 4 ба 3, чорум хона 4 ба 2 5. ду хонаш бо калидор тайёраи зиндагӣ мекунӣ. дутои дигариш боша коробка, ҳолати коробкада қарор дорад. дегдонхона дора, свет дора, об дора. барои агарот, молу гов, оби хӯрданӣ яъне ки ба наздикӣ мешава. молу ҳолда ҳастая, барои хӯрдан ба наздикӣ мешава. худо хоҳад баъдан дар ватсапшон муроҷиат бикунен. 120 000 сомонӣ. маълумоти бештар занг занен. ҳозирашта мега хоб вақтҳои гармӣ ова мехарем, борон кишид, хай худованд худаш роиш мекунад. иншоаллоҳ ба қудрати худо ки борон шид чӣ мега расходи об кам мешавад. медпунк масҷид магазин наздикишта қарор дорад. кредит дода намешава, фақат ба суми нарх зинда 120 000 аз номи сомонаи Саудо ТВ 01 занг занед. Саудо ТВ ҳастай боз Саудо ТВ 01 ҳастай ки ҳардашам каналҳои худмонае ки хонаҳотона ки роӣ карден мо худо хоҳад дар якчанд сайтҳои ютубӣ ва дар тикток, дар инстаграм реклама мекунем ки ҳаракат мекунем ки ҳамин савдо када битемачо. ба ҳамин хотир дар комент нависен аз куҷо то чанд сома хоҳанд дар кор. навода лайкотона монен, дар канал обуна шен, подписият саран зер кунен. баъдан ждат кунен ку Саудо ТВ кай боз хонаи арзон реклама мекунад. квартираи фурӯширо қабул мекунем. адресоша бо диққат гӯш кунен. шаҳри Душанбе, дар Гипрозем, Навбаҳор 2, 520 000 нарх, духонага масоҳати 45 квадратни метр, доми 10 этаж, хона дар 4 этаж, об свет доимӣ ҳаст, лифт доимӣ кор мекунад,
хона навастройкаҳай дар 4-уми этаж қарор дора масъалаи документош ҳозираша шартномавӣ ҳастай. 2 моҳ пас иҷозати документша метиҳанд. Медпункт дар наздикии хона ҳастай. 2 магазин таги домда дора. Канечкаи маршруткаи 58, 56 ва 6. медколлеҷ ҳам наздикай. Мактаб, масҷид ӯ қадар дур нестай. нарх 520 000. аз номи канали мо метавонед дӯстон занг бизанед. лайкоту намонед дӯстон, дар канал обуна шен. чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунед. мо худо хоҳад рекламаи хушрӯ мекунем, ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. срочна савдо мекунем, чунки наворҳое ки мегузорем ҳама мардам хонахоро моро тамошо мекунад. хеле ки ҳамиш шумо ба хотири хонахарӣ тамошо мекунед. тиктоки, инстаграм, аудитория хонахаро. якчанд сайтҳое ки мегузорем хонаҳотона рекламада мегузорем, ҳамашон мардуми хонахар. хулас ҳамин хеле гап. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатиро қабул кунед. дар будёни деҳаи Будён, ноҳияи Хуросон будааст. 12 сотихаву 4 хонага будааст. нархаш 300 000 сомонӣ. 2 то WhatsApp мегузорем, худотон метавонед занг бизанед. дарвоза дора, забор дора. ина мардуми маҳалла зиндагӣ кардестиян. хуб, қисмати ҳавлиш ҳамин ҳолат ина дӯстон азиз. хонаҳо беҳтарин хонаҳо, гирди хона забор маҳкам, дарвоза дора, обсве дора. хонара 2020 сохтагиян. лои блоқатӣ, тирезаҳои пластик дора. мактаб, магазин, медпункт наздикай. боз 50 дона дарахт дора. дар ҳолати савдо баъзе чизҳои хона места, аз ҷумла кондитсионер, телевизор, места хона документ дора. 100% маълумоти пураша метавонед худотон дӯстон занг занед. нигоҳ кунед, 300 000 сомонӣ. дар 300 000 савдош мекуна. успет кунен бигиренш. аз мо фақат дӯстон навор карданай. мо дароӣ мекунанд, мо қабул мекунем, пешкаши шумо мекунем. шумо ҳам дар рафти тамошои навортон ҳамин лайкотона гузорен, дар канал обуна шен, фикротона нависонен. навор ки маъқул шид нависен ки Саудо ТВ 01 ба пеш. зинда бошен шербачо бачоча. боқӣ дар амони худо. раҳмат ки моро тамошо мекунед бачо азиз.